ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Газпром нефт Тоҷикистон» дар бозори маводи сӯхти кишвар аз ҷумлаи ширкатҳои бузургмиқёсе мебошад, ки самтҳои асосии фаъолияташ фурӯши яклухт ва чаканаи маҳсулоти нафтӣ ва фурӯш ба мизоҷони корпоративӣ бо истифода аз кортҳои сӯзишворӣ аст. баъди барҳамхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ дар кишвар бозори маводи сӯхт ва сӯзишвории пассифат пур шуд, ки дар бештари маврид тариқи нақлиёти сайёр ба фурӯш гузошта мешуданд. ҳам муштариён аз сифати маводи сӯхт норозӣ буданду ҳам нархҳо тез тағйир меёфтанд. ширкат соли 2007 дар ҷумҳурии Тоҷикистон расман сабти ном шуд. баъди ин дар самти мазкур таҳаввулоти бузург ба вуҷуд омад. акнун ба ҷои нақлиёти сайёр нуқтаҳои замонавии фурӯш ва ба ҷои маводи пассифат сӯзишвории нави аъло ба вуҷуд омаданд. ҳамватанони азиз, имрӯз яке аз рӯзҳои муҳимтарин дар таърихи кишвари худро ҷашн мегирем ва ин аст рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон. ин ҷашн рамзи озодӣ, ваҳдати миллӣ ва сулҳу оромӣ мебошад. аз замони ба даст овардани истиқлолияти ҷумҳурӣ солҳои зиёде гузаштаанд. дар ин муддат мо аз озмоишҳои зиёде гузаштем, аммо дар тӯли ҳамаи ин вақт мо тавонистем ба арзишҳо ва анъанаҳои худ содиқ монем. таҳти роҳбарии пешвои муаззами миллат, Тоҷикистони азизи мо ба як давлати қавӣ ва шукуфон табдил ёфт ва имрӯз ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ метавонад бо ватани худ ифтихор намояд. мо мехоҳем ба ҳамаи шаҳрвандоне, ки бо меҳнату садоқати худ Тоҷикистони азизи моро рӯз аз рӯз беҳтар мекунанд ва ба шукуфонии давлатамон саҳми беандозаи худро мегузоранд, миннатдории худро баён намоем. айни замон дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар Тоҷикистон маҳсулоти нафтии Евро 5, ки дар корхонаи коркарди нафти Омск тавлид мешавад, сӯзишвории дизелӣ, бензинӣ АИ-92, АИ-95 ва АИ-98 ва сӯзишвории беҳтаршудаи G-Drive фурӯхта мешаванд. бензини баландтехнологияи G-Drive бо рақамҳои октании 92 ва 95 дорои маҷмӯи фаъоли иловагиҳо барои беҳтар кардани кори муҳаррик мебошанд. он муҳофизати касбии муҳаррикро бо истифодаи мунтазам таъмин мекунад ва танҳо дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шабакаи «Газпром нефт» пешниҳод карда мешавад. сифати бенуқсони сӯзишворӣ афзалияти меҳварӣ ва муҳимтарини фаъолияти шабака аст ва вобаста ба ин дар тамоми марҳилаҳои асосии интиқоли маҳсулоти нафтӣ аз корхонаи коркарди нафт то нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ системаи баландтехнологии нигоҳдории сифат ҷорӣ карда шудааст. пеш аз фиристодан ба стансияи газ нуқтаи фурӯш бензин аз рӯи 14 нишондиҳандаи сифат, сӯзишвории дизелӣ аз рӯи 12 ва гази моеъ аз рӯи 13 нишондиҳандаи сифат аз санҷиш мегузаранд. ҳамзамон дар 25 нуқтаи сӯзишвории шабака қаҳвахонаҳои навъи худхизматрасонии G-Drive ҷойгиранд. ба таомномаи кафеи G-Drive нӯшокиҳои гарм ва хунук, инчунин маҳсулоти қаннодӣ дохил мешаванд. қаҳвахонаи G-Drive 12 намуди нӯшокиҳои гармро дар 3 ҳаҷм пешниҳод мекунад: 200 мг, 300 мг ва 400 мг. айни замон шабака бо тамғаи ин ширкати ҷаҳонӣ фаъол аст. шабакаи муосири маводи сӯзишворӣ таҳти тамғаи «Газпром нефт» бо истифода аз муваффақтарин технологияи бозори муосир сохта шуда ба талаботи ронандагон ҷавобгӯ мебошад. сӯзишворие, ки дар нуқтаҳои фурӯш ба ронандагон пешниҳод мешавад, ба талаботи экологӣ ҷавобгӯ буда ба кори муҳаррик таъсири мусбат мерасонад. дӯстони азиз, биёед якҷоя ояндаи худро бисозем. бо эҳтиром ва дастгирии якдигар ба сӯи қуллаҳои нав талош намоем. решаҳо ва анъанаҳои худро фаромӯш насозем. поянда бод ваҳдати миллӣ ва рӯзи соҳибистиқлоли тоҷикон. рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамаи шумоён ҳамватанони азиз муборак бошад. расонидани кӯмакҳои хайриявӣ ва сармоягузории лоиҳаҳои иҷтимоӣ барои ширкати «Газпром нефт Тоҷикистон» ба як анъана табдил ёфтааст. ширкат ба мактаб-интернатҳо, ҷамъияти маъюбон, хонаҳои маъюбон ва пиронсолон кӯмак мерасонад. аз ҷумла онҳо аз ҷониби ширкат мунтазам барои дар зимистон гарм кардани биноҳо, барои табобат ба пойтахт бурдани ниёзмандон бо сӯзишворӣ таъмин карда мешаванд.
در مجموع امروز گازپروم نفت تاجیکستان یکی از شرکت‌های موفق و برند شناخته در جامعه تاجیکستان است که هم با محصولات بلند صفت و هم با فعالیت کمک رسانی خود شناخته شده است.